салому дуруди бепоён исори ҳамагон бод тамошобинони азиз. ҷун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат барномаи навбатии панҷаи ҳунар аст. меҳмони хонадони шумо ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз мухлисони ҳамешагии телевизиони Баҳористон, навраси боистеъдод Фаришта мебошад. Фаришта, хушомадед ба барнома. Ташаккури зиёд. Фаришта, мегуфтед ки имрӯз ба тамошобинони телевизиони Баҳористон тарзи тайёр кардани чиро нишон медиҳед? Ман имрӯз ба тамошобинон тарзи тайёр кардани армуғонеро нишон медиҳам. хуб, яъне армуғони шумо чунин шаклро мегирад? Бале. тамошобинони азиз, бинед чӣ қадар армуғони зебо аст ва ҳамин армуғони зеборо чӣ тавр омода кардани онро Фаришта ба мову шумо нишон медиҳад. Пас бо диққат назар намоед то шумо ҳам дар хона чунин як армуғони зеборо омода созед. хуб, барои омода сохтани ана ҳамин армуғон ба мо чӣ лозим мешавад? Барои сохтани чунин армуғон барои мо қоғаз, давраҳои мулоим, чӯбчаҳои махсус ва мато лозим мешавад. хуб, заравал корро аз чӣ шурӯъ мекунем? Заравал корро аз сабабе ки вақти мо ниҳоят кӯтоҳ мебошад, аз ҳамин сабаб ман дар хона инашро дар мато бурида овардаам ва сипас корро аз давраҳои мулоим ва часпондани онҳо ба чӯбчаҳои махсус шурӯъ менамоем. хуб, анамон даврачаҳоро ба назди ман гузоред то ман низ ба шумо кӯмак расонам. хуб, чӣ кор мекунем? Саравал чӯбчаҳои махсусро дар мобайни онҳо гузошта тоб медиҳем. анамин қисмати зардии онро то медиҳем. чӯбчаҳоро ҳам шумо ранг кардаед? Бале, ман чӯбчаҳоро дар хона ранг кардам, зеро дар ин ҷо вақти мо кӯтоҳтар мебошад. хуб, яъне онҳо камтар хушк мешаванд? Бале, онҳоро ранг карда сипас мехушконем. як қисмати онро мебурем? аз сабабе ки ин чӯбчаҳои махсус каме дароз мебошанд, аз ҳамин сабаб нисфи онро мо мебурем. шояд онҳо дохили анамон кӯза мешуданд ва намедидем, ё бояд онро бибурем? Бояд онро бурем. хуб, акнун чӣ кор мекунем? акнун бо ширеш онҳоро маҳкам мекунем. хуб, шумо маҳкам намоед. дар як қисмати он ширеш мемуред ва онро бо ҳам ҷафз менамоед. Бале. агар тамошобинон ширеши барқӣ надошта бошанд, пас метавонанд аз ширеши оддӣ низ истифода баранд. масалан аз чунин ширеш мешавад? Бале. вале бо чунин ширеш мустаҳкам намешавад. ва барои ҳамин бояд аз ширеши барқӣ истифода барад. баред. ана инашро ман бурида шудам, шумо метавонед ширеш намоед. яъне ман ана ҳамин чӯбчаҳоро мебурам, шумо онро ширеш намоед. метавонистем ки ана ҳамин чӯбчаҳоро боз ранги дигар намоем, масалан сурх бошад ё сиёҳ бошад. албатта ин аз табу завқи ҳар як шахс вобаста аст. хуб, чаро шумо ранги зардро истифода бурдед? барои он ки гулҳои мо сафед мебошанд ва аз ҳамин сабаб ранги зард ба онҳо бисёр зебо мешавад. ман ҳам дар зиёд ҷойҳо дида будам ки ҳамон гулҳое ки ба ҳамин шакл ҳастанд, дохили он чунин зард мебошад, ба мисли ана ҳамин чӯбчаҳо. дар ана ҳамин як гули мо, яъне дар ана ҳамин як армуғон, омода сохтани як армуғон чандто чунин чӯбча ва даврачаҳои мулоим лозим мешавад. ин аз гулҳо вобаста мебошад. агар мо гулҳоро каме зиёд кунем, чӯбчаҳои махсус низ зиёдтар мешаванд. хуб, дар ана ҳамин армуғон метавонем ки боз гули зиёд гирем? албатта метавонем. ин аз табу завқи ҳар як шахс иборат мебошад. масалан гулдонро каме калонтар карда, дар он гулҳои каме аз ин калонтар ва онҳоро низ зиёд мекунем. хуб, яъне дар ана ҳамин андозаи гулдон мо набояд гулҳои зиёдро истифода барем. дар ана ҳамин гулдон чандто гул рафтааст? дар ин гулдон мо 11-12 то гулро истифода мебарем. хуб аст, агар аз ин зиёдтар гирем ба фикрам дуруштар мешавад. Бале. пас тамошобинони азиз, барои омода сохтани армуғон, яъне агар хоҳед ки дар ана ҳамин шакл хуб армуғонатон омода шавад, пас шумо метавонед 12 то чунин гулро омода созед. як то чунин армуғонро дар муддати чӣ қадар вақт омода месозед? дар муддати 1-1.5 соат. хуб, тарзи тайёр кардани чунин армуғони зеборо ба шумо ки омӯзондааст? ман аз тахайюли худам чунин армуғонро сохтам. хуб аст. ба нафарони дигар, масалан дугонаҳоятон бошад ё ин ки хоҳаратон нишон додаед? албатта ба онҳо нишон додам ва ҳатто тавсияҳои зиёд низ додам.
беҳтарин аст. Фикр мекунам онҳо низ омода кардаанд. бале. Ана инаш ширеш накардааст. тамошобинони азиз, гули охиронро низ ширеш менамоем. Хуб, ба ҳамин гулҳои мо ба охир мерасад. бале. Акнун чӣ кор мекунем? акнун корро аз часпондани гулҳо ва буридани баргҳо шурӯъ менамоем. Хуб, марҳамат. Инро ба як тараф гузорам. Дигар ба мо лозим намешавад. Фаришта, намин гули зебое ки мебинам онро ҳам худатон омода кардед? бале. тамошобинони азиз, бинед чӣ қадар як гули зебо аст. Ва намин гулро ҳам аз анамин даврачаҳои мулоим истифода карда фаришта омода кардааст. Ва инҷо танҳо коғази ранга ва намин даврачаҳои мулоим истифода бурда шудааст ва ба ман низ хеле писанд омад. Фикр мекунам ба шумо ҳам писанд омадааст. Ва дар хона чунин гули зеборо омода месозед. Анамин гулро мушкил нест омода карданаш? не он қадар вақти зиёдро намегирад. хуб, ба фикри шумо ин гул мушкилтар аст ё ана ин армуғон? барои омода кардани чунин гул ба мо 30 дақиқа яъне ним соат лозим мешавад ва барои ин бошад 1-1.5 соат, зеро омода кардани гулҳои ин армуғон каме мушкилтар аст. хуб, инҷо ба фикрам мурғобӣ мебошад, ҳамида? бале. ва ин мурғобиро аз куҷо омода кардед? Аз тахайюлоти худ ё расмеро дидеду дар фикри шумо омода кардани чунин мурғобӣ омад? ман аз тахайюлоти худ ин мурғобиро сохтам, аз сабабе ки ҳайвонҳоро бисёр дӯст медорам. хуб аст. хуб, шурӯъ мекунем. бале. кӯзаро аввал дар рӯи коғази ранга мечаспонем. чӣ тавре ки ман дар аввал қайд кардам, барои часпонидани чунин гулҳо мо аввал онҳоро дар ин ҷо гузошта, сипас аз болои онҳо чунин кӯзаи омода кардаамонро мегузорем. хуб, мо метавонистем ки анамин кӯзаро аввал гузорем, баъдан гулҳоро? чунин ҳам мешуд, вале ба фикрам шакли гулҳоямон каме дигаргун мешуд, яъне каме ворид кардани он ба ҳамин кӯза ба кӯза мушкилтар мешуд. хуб, марҳамат. гулҳоро бо ёрии ширеши барқӣ мечаспонем ё бо ана ин ширеш? бо ширеши барқӣ мустаҳкамтар мешавад. матоъро ба болои коғаз мечаспонем. сипас ба часпонидани гулҳо шурӯъ мекунем. каме болояшро ширеш намекунем, зеро дар ин ҷо гулҳоро часпонидан лозим аст. ман матоъро дорам. Даместа. фаришта, ба ғайр аз омода кардани анамин хел армуғонҳои зебо, боз кадом ҳунарро доред? Масалан, боз чӣ гуна армуғонро омода карда метавонед? Танҳо аз дигар ашёҳо, аз анамин хел даврачаҳои мулоим? аз матоъҳо месозам. хуб, аз матоъҳо низ ҳар гуна армуғонро омода месозед? бале. сипас гулҳои дигарро низ мечаспонем. боз 4 та мегирем? бале, боз 4 тои дигар мегирем. фаришта, биед ман анамин рӯи гулҳо ширеш мемулам ва шумо бошед дар ҷои лозима часпонидан гиред. марҳамат. эҳтиёт намоед то ба дасти худ зарар нарасонед. хуб, дар вақтҳои холигӣ боз ба чӣ корҳо машғул мешавед, ба ғайр аз омода сохтани ҳар гуна армуғон? ба хондани китобҳо ва инчунин расмкаширо низ дӯст медорам. хуб, кадом намуди китобҳоро бештар мутолиа мекунед? бештар китобҳое ки аз ашъори адабиёти рус мебошад, онҳоро мутолиа кардам. аз ин бар меояд ки забони русиро хеле зиёд дӯст медоред. бале. забони англисиро чӣ? забони англисиро низ дӯст медорам, аз ҳамин сабаб забони англисиро низ омӯхта истодам. хуб аст. ва мехостам бидонам ки анамин чӣ хеле ки шумо гуфтед, зиёдтар китобҳои аз ашъори адибони рус мехонед ва мутолиа мекунед. пас метавонед барои мо шеъре бошад ё ҳикояе бо забони русӣ барои тамошобинон қироат намоед. Масалан, агар ҳикоя бошад нақл кунед ва ё шеър бошад қироат намоед. бале, метавонам. хуб, ман мехостам ки шеъреро аз адиби рус Михаил Юрьевич Лермонтов қироат кунам. хуб аст. пеш аз он суоле доштам ки бо ҳамин ба анҷом расид ё боз инро ҳам мечаспонед? боз инро ҳам часпонида, сипас ба омода кардани баргҳои он шурӯъ мекунем. хуб, марҳамат, шумо шеърро қироат намоед ва ҳамин тавр ин гулакро низ часпонед. шеъри ин адиби рус мутсири мебошад. Ты слышать исповедь мою, сюда пришел, благодарю, все лучше перед кем-нибудь,
словами облегчить мне грудь. Но людям я не делал зла, и потому мои дела. Немного пользы вам узнать, а душу можно ли рассказать? Я мало жил и жил в плену, таких две жизни за одну, но только полную тревог я променял бы, если б мог. Я знал одну лишь, думаю, власть, одна, но пламенная страсть. Она как червь во мне жила, изгрызла душу и сожгла. Она мечты мои звала от келий душных и молитв в тот чудный мир тревоги битв, где в тучах прячутся скалы, где люди волны, как орлы. И эту страсть во тьме ночной скормил слезами и тоской. беҳтарин аст. аз ин бармед ки шумо дар ҳақиқат ҳам анамин забони русиро хуб медонистед ва зиёдтар шеърҳои онро аз худ мекардаед. дар баробари шеърҳо ҳикояҳоеро низ мутолиа менамоед? Бале, хондани ҳикояҳоро низ дӯст медорам. хуб, беҳтарин аст. фаришта акнун чӣ кор мекунем? акнун ба омода кардани баргҳои он шурӯъ мекунем. Баргҳоро аз матоъ мебурем ва онҳоро тайёр карда сипас ба коғаз мечаспонем. хуб, онро аввал тасвир мекунед ё ҳамин тавр мебуред? ҳамин тавр низ мебурам. ва агар нафароне ки ҳамин тавр бурида натавонанд метавонанд аввал онро рӯи коғаз тасвир намоянд, карда сипас бо матоъ буранд. аз ин чанд то барг омода месозем? аз ин матоъ мо ду то барг омода месозем. ва барои армуғони мо фикр менам 4 то барг лозим аст. бале, агар ки ин аз табу завқи ҳар як шахс вобаста мебошад. агар шахс хоҳад метавонад ки баргҳоро каме зиёд кунад. як то барги мо омода шуд. барги дигарро мебурем. тамошобинони азиз, анамин баргҳоро фаришта аллакай ба итмом расонданд, яъне онҳоро бурида шуданд ва ҳоло бошад ба анамин гул мечаспонанд. хуб, рафтем. дар кадом қисмат мечаспонем? ин аз вом вобаста мебошад ки гул аз кадом қисмат каме болотар истодааст ва дар ана ҳамин қисмат як баргро часпонида яктои дигарашро дар ана ҳамин қисмат мечаспонем. аз кадом ширеш истифода мебарем? аз ширеши оддиё ҳам истифода барем мешавад. акнун ин баргро фикр мекунам аз ҳамин тараф мечаспонем. бале, аз ҳамин тараф онро низ мечаспонем. вақте ки ба анамин гул назар мекунем, аллакай дар куҷо часпондани баргҳо ба мо маълум мешавад. акнун ширешро молида анамин тарафи гулдонро низ мечаспонем. ана тамошобинони азиз, армуғони мо омода шуд. хуб, ман метавонам онро як маротиба аз назар гузаронам? бале, дар ҳақиқат ҳам як армуғони хеле зебо аст. тамошобинони азиз, фикр мекунам ба шумо низ писанд омад. шумо ҳам метавонед дар хона чунин армуғони зеборо омода созед. фаришта, бор дигар ба барномаи мо хуш омадед. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид гаштед, фаришта тавонист дар як муддати кӯтоҳ
анами хеле як армуғони зеборо омода созад. Ва агар ба шумо низ писанд омад, шумо ҳам дар хона аз анамин даврачаҳои мулоим истифода бурда метавонед чунин армуғон ё чунин гулҳои зеборо омода созед. Тамошобинони азиз, агар ҳунару маҳорате доред ва мехоҳед онро ба тамошобинон нишон диҳед, пас ба рақамҳои дар рӯи навор буда бо мо дар тамос шавед. Мо албатта ҳунари шуморо қадр хоҳем кард. Инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи Панҷаи ҳунар. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.